салом, Фарзона ҳаст бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясая ёробун, Фарзона имнида, онел ҳамки ҳангугорол пеугесимнида. Чихеле ки модар ба фарзанд гап заданро меомӯзонад, ан ҳамин тавр забони кореягиро бо ҳама нозукиҳояш меомӯзонам. Шумо низ ба мисли кӯдак шавқатонро зиёд карда хуб омӯзед. дарси гузашта 14 ҳамсадои оддиро гузаштем. Ин навбат бошад 5 ҳамсадои мураккабро меомӯзем. нафароне ки дарси гузаштаро надиданд, метавонанд ба канали мо обуна шуда омӯзанд. талаффузи ҳамсадоҳои мураккаб бо ҳамсадоҳои оддӣ як ҳастанд, вале каме сахттар талаффуз мешаванд. Инчунин дар навишт дигар ҳастанд. ҳарфи якум санкиёк, санкиёк, санкиёк. талаффузаш кей сахттар аст. дарси гузашта ҳарфи керо ёд доред? хуб ҳамон аст, вале дуто якҷо садояш сахттар. камакгӯӣ, камакгӯӣ, камакгӯӣ. ин тарҷумааш зоғ аст. хуб ин ҳарф сантигит, сантигит, сантигит. талаффузаш теи сахттар. талгӣ, талгӣ, талгӣ. талгӣ ин клубника мебошад. хуб ин ҳарф бошад санпиёб, санпиёб, санпиёб. талаффузаш пеи сахттар. палгансек, палгансек, палгансек. тарҷумааш ранги сурх мебошад. ин ҳарф сансиёт, сансиёт, сансиёт. талаффузаш се сахттар. сал, сал, сал. сал ин биринҷ мебошад. кореягиҳо хеле биринҷро дӯст медоранд. ин ҳамчун ғизояшон мебошад. дар ҳар хонаашон дида мешавад. ба мисли мо ки нонро ҳамчун ғизо мехӯрем бо хӯрок, биринҷ аз ба ҷои нонашон аст. ин ҳарф санҷиёт, санҷиёт, санҷиёт. талаффузаш ҳам ҷ ва ҳам ц сахттар. чимтак, чимтак, чимтак. хӯроке ки бо гӯшти мурғ омода мешавад. хориҷоне ки бори аввал ба Корея меоянд, аз сабабе ки ҳама хӯрокҳояшон тезанд, хӯрда наметавонанд, ана ҳамин хӯрокро, яъне чимтакро мехӯранд, чунки хӯрданаш осон аст. ман низ бори аввал омада будам, аз чимтак хӯрокхӯриро сар кардам. ҳоло бошад одат кардам, хӯрокҳоро мехӯрам. инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. боварӣ дорам забонро баробари дарс додан омӯхта истодаед. ба нафароне ки писанд аст, лайкро фаромӯш накунед. инчунин дар комментария фикрҳоятонро иброз доред. то дарси оянда. ёробун томаннаё, аньён.